истифодаи оқилонаву сарфакоронаи ҳар як ваҷаб замин мусоидат мекунад, ки дар ҳама фасли сол мардум ба маҳсулоти тару тозаи ватанӣ дастрасӣ дошта бошанд. кишоварзону хоҷагидорони ҷамоати бозорбои Урунови шаҳри Ваҳдат бо мақсади таъмини мардум бо маҳсулоти хушсифат аз шароити мусоиди ҳавои кишвар истифода намуда, ҳар як порча заминро киш мекунанд ва бо ҷамъ овардани ҳосили якум дар қисми зиёди заминҳо кишти такрорӣ мегузаронанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти бозорбои Бурунов 560 адад хоҷагоҳи деҳқонӣ фаъолият доданд. майдони умумии заминҳои кишти ҷамоати деҳоти бозорбои Бурунов 1271 гектар ташкил медиҳад, ки аз он 786 гектар майдони заминҳои обӣ ва 293 гектар заминҳои обии боқимонда боғу тогзорҳоро дар бар мегирад. мо кишоварзон ҳар як гӯшаи заминро самаранок ва оқилона истифода мебарем. барои таъмин намудани амнияти озиқавулии кишвар саҳми худро мегузорем. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти бозорбои Бурунов дар кишти такрорӣ 561 гектар замин киш карда шуда буд, ки барои пур кардани дастахони мардум кишоварзони шаҳри Ваҳдат сармгузор буданд. мо аҳолиро бо маҳсулотҳои тару тоза ва сабзавотӣ таъмин менамоем ва кӯшиш менамоем, ки ягон ваҷаби замин бекор намонад. тавре ки мебинед, хоҷагидорон аз заминҳои обӣ, ки дар онҳо пиёз киш карда буданд, ҳоло ҳосили хуб ҷамъоварӣ менамоянд. кишоварзон зимни суҳбат изҳор доштанд, ки дар ин ҷо ду навъ пиёз аст. яке баҳорӣ, ки мавсимӣ аст, яъне онро барои зимистон нигоҳ дошта намешавад, дигаре тирамоҳӣ, ки метавон онро дар зимистон нигоҳ дошт. бо заҳмату меҳнати ҳалол аз як тараф мегӯянд хоҷагидорон зиндагии худамонро пеш мебарем, аз тарафи дигар бозорҳои шаҳру ноҳияҳои гирду атрофро бо маҳсулоти хушсифат ва аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин мекунем. ин ҳам ба баланд нашудани нарх дар бозорҳо мусоидат мекунад, ҳам ба коҳиши ёфтани воридшавии маҳсулот аз хориҷи кишвар. хоҷагидори дигари ҳамин ҷамоат Муҳаммад Юсуф Раҳимов имсол дар майдони 1 гектар замин помидор киш кардааст, ки он хеле нашъунамои хуб кардааст. ӯ мегӯяд, ки дар ин ҷо на фақат аъзои оилаи худамон, балки дигар занону духтарони ҳамсояро, ки бекоранд, ба кор ҷалб мекунад. онҳо помидорро ҳамагӣ бо нархи 1.5 сомонӣ ба фурӯш гузоштаанд. мегӯяд, мо харидорони худро дорем, ки маҳсулотро аз ҳамин сари замин омада мебаранд. дуюм мана роҳбари давлат таъкид менамоянд, ки ҳар як ваҷаб заминро дар самаранок истифода бурдан дар кор. мо ҳам бо ҳамин хотир 1 гектар помидор киш кардем. ҳозир 20 тонн аз ми гектари помидор ба бозорҳои шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Душанбе баровардем. ин боиси он мешавад, ки нархҳои сабзавот дар бозорҳои ҷумҳур паст мегардад. то ҳозир чиниш давом дорад, то моҳҳои ноябр чиниш помидор давом меёбад ва боварӣ дорем, ки то охири мавсим то 60 тонн ҷамъоварӣ намоем. мо ҳамиҷа бо воситаи мана фарзандо, келино, набераҳо дар ҳамин замин кишти кор мекунем. аз ҳамин ҳисоб сатҳи зиндагии худмонро ҳам мебардорем, вазъияти иқтисодимон ҳам беҳтар мешавад. дар вақтҳое ки кор вазбинӣ мекунад, мо аз ҳисоби занҳои хонашини деҳа, ки ҷои кор надоранд, мо як миқдори муайяни занҳоро ба кор даъват мекунем ва он дар мавсимҳои муайян ба маоши хуб таъмин мешаванд. дастрасӣ ба молу маҳсулоти тару тоза ва хушсифат аз заҳмати ҳар як кишоварзи асилу кордон вобастагӣ дорад. аз ин рӯ аҳли ҷамоатчигӣ ва хоҷагидорон нақша доранд, ки майдони кишти такрориро зиёд намоянд, то дар таъмини амнияти озуқавории мардум саҳми арзишманд гузоранд.